Ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Видеои имрӯза гарчанде ки кинои лангулӣ набошад, кино ба хотири оне ки худаш кино нависондаем, мақсад конец филма дар нақшҳои асосии фалон, лекин кино не як спектакли ҳастае ки актёрош на он қадар хуб бозидагиянд. Номад палангая барои мақсади нопоки имрӯзааш як маводи таркандаи худсоз тайёр карда ба сӯи фурудгоҳ равон мешавад. бо номи сохта ва шиносномаи қалбакӣ аз ба қайдгирии фурудгоҳ гузашта ба самолёт савор мешавад. ӯ бомб тайёркардаи худро дар таги ҳамон курсии дар болои баки самолёт буда монда ҷои нишасти худро боз иваз мекунад. вақт тамом шуд. Не дӯстон, ин видеое ки айни замон ден дар бораи мо гап намезанем. Ин видеоро пурра метавонед ки дар канали Салом Тиҷи тамошо кунед. Барои обуна шудан дар ин канал ва тамошои чунин видеоҳо ссилкаш дар якум комментария закрепит карда шудагиай. Тамошо мекунем видеои худмона. Акай Муҳаммад, акай Эсем Шарипов ами коро чӣ дарко? Даст шад истифода мебарам то ки бирава сай чанто қаброра. фармони май бирорш. ҷои намоз барои намоз хондан, барои дар девор кашол кардан нест, ай чодар нест. Уже даҷҷолишона нишон додастиян. Суистифода аз дин сар мешавад. Бо вуҷуди ин ҳами коре ки дар ҳами ҷамъи видеои кардагиянд, ҳамун спектакле ки дар прямой эфир буд, ҳаму ай. Чӣ шумо интизор мешавен аз оне ки духтара мепурсанд дар назди хичон, ки ман гуфтам ки дар прямой эфир духтара дар ҳузур доштани ино пурсидан дуруст нест. Таб дусата модар ҷоҷи кор мекунад. Ай пиши нами видеоҳо то омадан скрати мора задам. дар кадом асос ӯ одаморо ҷабр кардан гунаҳгор ту будӣ. Ту дар видеоҳот реклама кардасти, дар видеоҳот мегӯӣ ки бедакминдорош и қадар сум мегирад, бадакминдорош ӯ қадар сум. хиёл мекунӣ ира назорат намекунам беақл. То ошто ки ту гуфтаисти ки ай пишти видеоҳои ма, яъне ки ирам ту далел надорӣ. Ту предположение кардасти, тақрибан гуфтасти. Ана ҳозир ман тура дат тақрибан мегум ки ба мисли ки ту тақрибан гуфтасти, оне ки склади шумо дар омадан, туву момаҷон ташкил кардин. Медонӣ барои чӣ хотир? Барои хотире ки аз ин кор шумо да вигдна буд. Чӣ гуна вигдна? Гунаҳгор кардан мара. Рекламировачон карди ки и худаш лавушка мешава. Дуюмаш ки маошошо надодагӣ нестӣ ва аз оно сум талаб кардагӣ барои пастаяна кор кардан 10,000. дар мувофиқи кадом қонуну кадом ғамхор омадагиаи гап. оне ки духтар Тоҷикистон рафт. савол чӣ ба рафт? саволи дигааш як чанд рӯз баъдаш обратно чӣ ба рафт буд Москва? биёвеш и ташкнем ба ягон тари сагардак нестам ки кадавед ба сари мара зӯрӣ биёё ки ягон гапи зиёдӣ бизанӣ. оши хидмат соҳибам. ту ҷавоб мегӯй ба корои кадагит. як хабари кӯтоҳ барои мардуми муҳоҷир тамошо мекунем спектакли ин шахсора. чӣ гунае ки шумо медонед, барои муҳоҷиро билети донишҷӯӣ хеле ҳам популяр нишидагиае ки аз ҳамин ҳолат истифода мебаранд. бисёр қалобо баъдан мушкили худи муҳоҷир мешавад. лекин шахсоеро ки ман дар шумо тавсия метавонам, метавонем ки бепарво муроҷиат кунем. барои чӣ хотир? чунки ин шахсо дар шумо ягон қоғаз ҳамчун билети донишҷӯӣ наменависанд, наметиҳанд. шумо дар аслан мехонед танҳо тариқи онлайнӣ ва ҳаққонӣ будани мактаберо ки шумо дар оҷа мехонед, худтон метавонед ки тавассути QR код тафтиш кунед литсензияшона ва ҳамчунин билети донишҷӯӣ хитона. ва аз он мактаб шумо дар аслам сертификатҳое мегиред ки дар давоми кортон дар Федератсияи Русия ба шумо кӯмак мерасонад ба мисли донистани забони русӣ ва ғайра. рақамҳо дар болои экран муроҷиат кунед. Акай Муҳаммад, акай Эсем Шарипов ами коро чӣ дарко? ягон тади тарифи гир накад ки мана ягон кас метарсам, ягон касари қарз дорам. ман фақат ай Аллоҳ метарсам. ай ҳеҷ ка наметарсам. ҳам гулакин то ҳозира задагӣ рафтаги ай ҳеҷ ка наметарсам. фаҳмидест ин гапа? ай гулаки мега то ҳозира задагӣ рафтагим ай ҳеҷ ка наметарсам. яъне ки бо тасдиқ кардааст ки мезанам мерам ва наметарсам аз кори кардагим. фаҳмидест ин шумо? ҳамин моментҳоро оё шумо гӯш кардем прямои дар видеош? ба забони худаш гуфтест ай одам? яке барои одамои мефаҳмидагие ки намефаҳмам дар ҷа ягон кор гузаштагӣ нест. уже мо фаҳмидем. мо камтар пеш гуфтӣ ки задагӣ гаштагӣ мезанӣ мегардӣ. мо уже фаҳмидем мефаҳмидагиҳо ҳаст. ту баҷо мешавӣ тамоша не, ман баҷо намешам. барои ки ҳамин кор ягон ҳақиқат надорад. агар ки баҷо нашай чӣ ба дар прямои эфир ҳама биромада гап зад, дига занаро бировардан, ту набиромадӣ. арӯз тай чодар будӣ ё ки дар болои тухмот хоб будӣ марғи кирик?
барои чӣ набромадӣ? оне ки дар уҷа набромадӣ ин қадар вақт ҳама талаб кардаи сабад, ҳама комментариёра мехондаӣ. Дар куҷо буду мардӣ ту бубурӯи гап зани. Лекин ман давид кардам ай тараф лангулира, аз ӯ тараф нақшатона нисбати склад карден, тафтишот гузашт, дар фони ҳами кор буромаден, то ки бо наоборот дар болои гуноҳи хутона ба ҳамӣ хостем бартараф кунен ва Муҳаммад Шарипова гунаҳгор кунен. Лекин хеле ҳам заифен шумо мурғои кирк. Хеле ҳам заифен. Дел вообще ягон кас на зада, на киштай, на тухунтув кард, на гунчи накард. Просто гирифтан ям намедум айру хубиём гирифтан да гӯҳ задан. Ту да гӯҳ задагӣ, а? Понятно. Бародари ҳамаи гап дурӯғ, ягон толигӣ надорад дар инҷа гап. Бахшиш агар кадмоветӣ бовар кунӣ ба гапои мео, ба гапои маму Эсем Шарифаи кие мегӯй ман яз наша мегира 24 соат сурати намемона. Баъд ҳамун номи хона твайку султонхона, агар султонхона ба ҳамун маънае ки ту нависӣ ки хай фаҳмидӣ ба кад маъни тахтаум намегирӣ ку. Агар ҳамтари маъни қатъӣ бошад, ҳамун номи хуна то бинависам тари. Ман то ҳамин вақта Сайҷантоқ нисбати ягон хонаводаи ту ягон гап гуфта будам. Нисбати хонаводаи ту ман то ҳамин вақта ягон гап гуфтагӣ будам. Тувар, валади зино, ягон гап гуфта будам. Бира сурати Эсем Шарипова дар пастели занат биза. Тувар, ман дар куни ҳамаи ту чӯв мезанам. Чӯв. Бо як бор дига гуфтаистам. То вақтера ки официална аз тарафи мақомот ному фамилия қатӣ одамое ки дар мақомҳои баланд ҳастанд, ному фамилияу муаррифӣ накунанд худшона, ӯ дастфарени қатӣ мада дархост накунанд ки Муҳаммад Шарипов бест ҳамин ҷинояткорора дига нарас, баъдан ман дига намерасам. Лекин ман мебурам мегум ки ина ҳамин хел одамо, ина ҳамин хел супориш карда амада шуморо муаррифӣ мекунам. То ҳамин кор нашидана ман дар куни шумо чӯв мезанам. Ака банами худо акаҷон хай чи пасиу чи гапи гуфта бошуд, ака ба худо бахшиш ки не баё будам. Мумкин ман мегуфтам ҳо ман ҳами коршид мара зад, ака ман килият то зира дармондай но хурда наметавонам қилтиқм намегзара ака. Мақсад ман мегуфтам ки ҳо мара ҳамиё задагиянд. Мумкин удай мара ягон лари ҷангал меёфтам, ягон лари баҳр меёфтам. Уҷо хатарнок буд, Москва меган уҷара ака. Бале медонам. Ман хита мефаҳмам, ман хафа нестам. Чӣ ба Сайҷантоқ ман то ҳамин вақта тира ман аҳлу оила тализит кардагӣ набудам. Чӣ ба ту чунин гап гуфтӣ? Бада адия иҷа ягон каса на тавс метия, на та айнан метаси, на манайтӣ. Мо фақат айхудо метаси, мо аягон банда ба худо каса наби чизи заштай намира бугӯ, ина ман дар амиҷаям. Охи куни ту хар бугӯ шикамбаи ҳаром, ина ту дар амиҷаи, ина ту дар амиҷаи. Дар амиҷа будани ту даву чӣ фоидае ки ба ғайр аз ту ина ё ҳастанд. Ту я рихи ки дар прямой эфир гапзанид намонданд. И духтар медонад ту ки ту як пуштигири иноӣ. Ман тара гуфтам вақте ки ту агар ҳақ мехости и духтара беҳ иштироки ин ду кас мепурсидӣ пеш аз прямой эфир ҳозу ҳоло не ина ма дар амиҷаям. Куни ту хар тувар. Иса рафтен гапониё дудан, уса рафтен гапониё дудан. Ман на пушти тра мегирам, на пушти иша мегирам. Ман баъз ягон кас кӯҳа бахше ҳамин гап гап данам. Ба хотири хоҳар биданад, ба хотири зани мусалмон, зани тоҷик биданад, валлои қасам мегӯям полибоҷура тайёрам кард чӣ гап занам. худ каси боша набоша. Чӯзи ҳаста ҳақиқата хоҳар Иса медад мана зинокор медад. Хеле дидӣ ки уже мана қатиб бировардан ки ман тура хоҳар қиёматит қабул карда. Рута сиёҳ мекунӣ. Нами рута дар инҷа сиёҳ кардӣ. Аз пишти ҳамо агар тайёр мебудӣ ки гап мезанӣ, дар як видео 1 соатаву 10 минута як дурӯғи ҳамиёра низ ҳастиковкаша нақабидини ростшо накардӣ ку? Рута ба кунат сиёҳ мекунӣ туварит қанчиқи даҷол. Сайҷантоқ буғыз шидай. Дар пеши лангули шидагӣ буд. Ираби. Чанд моҳ Сайҷантоқ? Луч вадам назарам ки бона гафи гапи одуди. Дормо гапомо танҳо ва чун гап занед. Боя бовля мегум бародарои дастурни кадамое ки қатима гап мезаде дастивяз биде бахшиш ай ҳамад агар ай тарафи ман хатоги баки маҳали ай каштавҷ гитим тириштарам. Бахшиш ай ҳамадаму дам мефаҳмидаги. И гап 100% доказатай. Заданаш 100% доказатай. Фақат формаи кора иваз кардан. Ман назадаму аз кашталаш бахшишу агар ки хе боша ман кашталаш гирифтам ҳами хе кардам. Фаҳмидестен шумо? Преуменьшат меган русо, яъне ки вазна
кам кардан. Тасаввур кунед шумо аз каштали одам кашидана. И просто кашидан нест. Пеш аз кашидан дора, баъди кашидан дора. И кор давом дора. И мас латукубай. Фақат аз дохили ҳамон латукуб аз каштал қабида кашидан шуда гуфтаест, дигаша не. А дигаша мо медонем. Дигаша синякои ин духтар мега. Ба як каштал он қадар синyak намешид. Леки вард ки комментария менависед, да туалет шиштагиро ридай суди ме комментария навистай суди. Ид корото бас глемена италиагон беақлак нест ки комментария чун чук нависед. Ту беақлак инем ҷози маълум кардӣ. Беақлак нести ки ваё да туалет шиштаги биён та комментария месе. Баақл одам ҳаме хеле гап мезана. Баақл одам ҳаме хеле гап мезана. Ту беақлаки? Аҳдия. Абе маъдай буди гап зад. Ман агарам тура зада бошам, то ахира ҳаме дафъа бақад ки бози гуфт ки беақлак нест, син духтар мега ки аҳдия марда гури гап зад. Задаям. Ози дазина мегӯй ки назадай, ӯ ҷаваиш мепурсад мегӯй задаям. охие твар. Ту вақте ки аҳдияро гуфтестаи ки бугӯ ки зада бошад назада бошад, и аҳдия медонад ки шумо камераш кардестен, камера дар дасти шумои шумо соҳиби камераен. И духтар ҳамон қадар тарсидагӣ ки дар прямой эфир ки вая брида намешид, ҳамин корро соображат накарду нагуфт. имрӯз шумо камера кардестен ки миллион намуд видеоро мебирен. агар ки ҳозир дар ҳамин ҷамъ бигам агар диш ҳатаи дигааш мезанем мегӯен чӣ гуфтести ту? аз сар гап зад. уҷашам мебирен. ва ҷойҳои бридагӣ дар видеоотон ҳаст. дар ин ҳамин кинотон ҷои бридагӣ ҳаст. ҳамин дафъа ку конкрет инам ҷамъата зада бошам. гӯ ки ту мана задай, ама қонуни Тоҷикистон ман ҷавоб битем. Тоҷикистон бесуд нест. ҷавоб метӣ. яъне ки агар ки зада боша, бига ки задай ту ҷавоб метӣ. дуруст? ай гуфтагӣ ай. мегуфтем ки мара ҳамиё задагиам, мумкин будай мара ягон лави ҷангал меофтам, ягон лави баҳр меофтам. унҷо хатарнок буд, Москва меган уҷара ака. бале медонам. ман хита мефаҳмам, ман хафа нестам. гуфтагӣ ай. ман ҳамчун намояндаи и кориро пеш мебарам. ҳамчун намояндаи ина ҳами аҳдия ман кори ҳамира пеш мебарам. то ҳамун замонере ки мара официала маън накунам. қонуни Тоҷикистон, амнияти Тоҷикистон ҳамаи михӯнам ҷамозуда. агар митра зада бошам ба якумаш ман оли даиҷа намегаштам, ол барвақтм дар Тоҷикистон будам. ман тра чикор? бале, барвақт дар Тоҷикистон будӣ. агар ки шумо духтара бо обратно даъват намекарден, агар ки шумо духтара обратно даъват намекарден, барвақт ҳоло дар Тоҷикистон будӣ. аз чӣ шумо тарсиден духтара обратно даъват карден? то ин ки ту Тоҷикистонда набошӣ. дуруст? ман тра чикорат кардам? ҳоло бесагам та саволот битин, саволе ки дар ман мисол ша. ман тра чикор кардам? гуфт духтар бояд гап мезад, бест ҳоли бест. чӣ ба бестам? ман тра чикор кардам? гуфтӣ мон гап зана. саволе ки дар ман мисол ша. гарчанде ки видеотон сохтае дар ихтиёри худтон, ай любой хе мебарен, любой хе тавош метен, бо вуҷуди ин метарсен ки духтар чӣ мегам? саволотон, ҷавоботон бояд под контрол боша. медон ки ман зан дорум, да бача дорум, апа хоҳар ҳамаи ман ба модарам гап намезанам. ин гап ё боварам ки якан ё не, вақти ба модарам гап намезанам. кино ҳомиён гузашт рафт боваркам. аҳдия, ту дар якум саволам ҷавоб дӣ ки ман дар пастели ту кия булдагиям. ҷанидаму квартирамон ама каса духтарони будем, я духтара ба гуфтан ки аму арӯсиамвай ман намедонистам боси гап хаязор бугай шумо бахшиш мепурсам. амуҷан гиря кардам, ама хел гуфтам хай ман намедонам, ман тарсидам, чикор кардам. яъне ки гуфтаистае ки саволаш дод ки дар бораи ҳамон пастел гуфтӣ ки духтарро бурдагиай, гуфт ки ҳамахе духтареро ки гуфтан ки арӯсита, яъне ки дар бораи ҳамон духтар мега гап застам. одам ба ақл дар паният нае ки и духтар гапи гуфтагиша отрицат накардастае, фақат ба дигарро гуфтастае. ва мо дар инҷа мебинем ки ҳамин ҷумла то охир буд нашида кадра бридан. чӣ гунае ки шумо мебинед кадра бридана нигоҳ кунед. дар ҳамин ҷа нигоҳ кун. сайҷалол ростае, гӯш кунед ака. гирия кардам, хе гуфтак так овоз мешавад, сайҷалол уҷа шидагиай. бридагиай, чӣ ба бриден, чира бриден? ҷумлаи духтар буд, чидагӣ набуд. амуҷан гиря кардам, ама хел гуфтам хай ман намедонам, ман тарсидам, чикор кардам. саломатӣ маам набуд, мазам рости гап набуд амуҷа. яъне ки баъди саломатӣ и набудан, мазаи и набудан ба гапҳои гуфтагиу чӣ кор дорад? и онеро нишон метаҳад ки иҷода гапш нишон додан, просто баъдан дар монтаж ҷои гап нишондагиро биридан. лангули ҷое ки бириден ҳамира
ку ҳамзабса парто мо бинем ҷое ки бридан ку аз саҷоло ростеги буд баъдан шишт ҳамзабса ку парто беақл одам да ҳами фаҳмоe ам бегай олу ка гирифтум хай байни ма ва ами акай сайдару я аз бори ами хед майда шид бугеми такиногӣ ам набуду фаҳмидед байни маву ҳами сайҷантоқ мега шид разбор фаҳмидест шумо и бо тасдиқ мекуна кори бидагира фақат ё ҳаму дараҷаи кори шидагира поён фуроварданиян барое ки медонанд ки отрицат кунанд агар дигар роҳ намеёва лекин шумо медонед ки дар аввал отрицат кардагӣ будани гапа рад кардагӣ буданд ки набуд қатъи як занаки дигар ҷанг кардагӣ буд ба ёд дорен дар прямой эфир ба ёд дорен адариҷа гуфтестае ки қатъи ҳамӣ барои он хотире ки версияи нав сохтанд ки биёен қоил мешему фақат дараҷаша поён мефурорем гуфтагӣ будем ку дар прямой эфир ки дар вақте ки қатъи занако ҷанг шида гӯё ки сайҷалол айкаштали қабида халос карда бошад хеле гуфтагӣ буданд ба ёдтон астае анака фикр кунед дар ин ҷа уже медонанд ки тамоман рад кардан дига намешава чунки Муҳаммад Шарипов бо таҳлил мекунад бо нишон метиҳад фикр карданд ки инаи версияро агар ҷойгир кунанд Муҳаммад Шарипов намефаҳмад не мефаҳмад ҷойи муҳим ключевой момент оне ҳастае ки гуфтестае духтар худаш дар пеш он гуфтестае ки байни мову сайҷантоқ разбор шуд фаҳмидед байни мову сайҷантоқ разбор шуд фаромӯш накунед бо занаконе чӣ гунае ки дар прямой эфири аввал буд байни мову сайҷантоқ фаҳмидестин ҳозир савол метиҳем ки чӣ ба инои масъаларо мондан ин масъаларо барое ки ино ақл надоранд ин хеле ҷоҳора аҳамият наметиҳанд ва ҳаминам бо ба тарзи тайёр карданшонае ки бо осонтар шава чунки версияи дуюмшонае ино аҳамият метиҳанд дар худи версия на дар суханошон ки версияшона дурӯғ буданша нишон метиҳад иша фикр намекунанд гуфтам ами кор нест хай майда бигзор мара зада бошаранги хоҳараш бори хай насиҳат када ки мақсад баравуй бад нарава сараб шуд хамкна котна ҷои муҳими дигараш мара зада боша ҳам мега бигзор барои насиҳат фаҳмиден яъне ки и бо нишон метиҳад ки духтар рад накардестай бигзор мара зада мефаҳмед амира духтар рад накардестай ва ин рад накардани духтар аз рӯзи аввал маълум буд ёд дорен шумо бурдани духтара дар дуруни мошин аз тарафи сабур дар ҳамун ҷа ҳамин духтар гуфтагӣ буд ки зада бошана ҳам мара задагиян ҳозир ман порчарам ёбам нишонтон метам вақте ки ҳамин гапа мега сабур мегарда тарафаш бо уже бо гапша тов метиҳад нигоҳ кун мега ки зада боша ҳам барои насиҳат задай ва то ки сарша хам куна кор куна бераҳана шава дигараш яъне ки задани сайҷалола духтар рад накардестай чӣ гунае ки сайҷалоқ худаш дар аввал мега ки просто айтефш гирифта и тараф кардай духтар мега ки зада боша ҳам барои насиҳат задай баъди гапа гуфтан сайҷалол намехеза бигӯя ки бесте чӣ хез задай дар куҷо задай фаҳмиден хаб мешина чӣ қадар дига далили доказа дар кораи бародару шумода барои ҳамин хотир ман гуфтам ки душман як ҷумла гап зана басай мада ино як соата зиёд 1 соат 10 минута чанд қай худшона шарманда карданд дар назди ман дар назди тамоми халқ дар назди мардум ма дар ивази ихелга майру асару намегум майру мазам мабуд ман хестам ами акарам гуфтам ки брадар фадарат наҳалат хай пишти ами даҳани худам хай айтефун гири байдар берун кати бубуру дар пеши мақсад ҷамъияти дар хел гап наза хоҳар буд ҳамаш тинҷая фаҳмиде нигоҳ кунед дар ҷумла чӣ гап буд мега ки зада боша ҳам аз пушти ягон барои ягон беҳбудӣ ягон чизи хидм задай ва баъдан мега ки ма дар сари асабам гуфтам ки брадар падар наълат хит кардем яъне ки ситуатсияро шумо ҳамин гапҳоро тасвир кардестен яъне ки дар ҳоли зада боша ҳам ёзанек заданаи ҷамонен уже аллакай зада боша ҳам баъдан барои хубии худаш как буд то зада будай лекин баъдан дар рафти ҳамин задан баъд дар падар наълат гуфта бошаша барое ки асабаш вайрон шидай баъдан ашкашташ гирифта успарфта яъне ки каштала медонед кадом вақтай мо чира нишон метиҳем чӣ гунае ки ман дар аввал гуфтам бародаро шумо бадбинию нофаҳмоию ҳар гап дар комментариҳо ҳам нисбати духтар истега ихел накунед шумо беақл нашин
шумо дар ҷои духтар худтона тасаввур кунен аввал баъд фикр кунен. духтар максимум ҳаракат кардааст ки ҳам ростша бига, ҳам подсказка мадамона ва ҳамун хеле гап зана ки иё қонеъ шаванд. аз ҳамин қадари гапзаниш на танҳо подсказка ба ма, ба тамоми мардум бояд понятна боша ки и духтар рост гуфтааст ва ино ҳаракат кардаастанд. бинен ки камтар гап мезана уже нафаскашӣ ё дига мешавад, тарзи нигоҳшон дига мешавад. Там дو савол دیگر دارم من در از بلوگرا من در یگان تا اچیست نمینم که من وران گاب زنم فیلماسیون که کنم. من بلوگرا در این آدمویه که توجیک با توجیک جان میدوزه کار کشیدگی نیست یا جان میدوزه ای بابای من در یگان تا تایکو اچیست نمینم که کرانی هم نیستم. درست رده برمونده رک پاپراسید که گاب زن من این اومدم اینم گاب زدم اینم جایی من یگان کسم نزدم نکشتم دیگه کار نکردم. دیو سوال مادیه. ما تا در جو با کپم هیچ کارو زدم. نه با کپم نه امیرم کا دایو دارم ولی کپ گرفتم. سوال عادیه. یعنی که حاضی همین دختر در برای زدن همش گپ زده است بود. این نمیگه که متر در کجا و پیش زدم. میگه در کجا با خودم هوچ کدم زدم. یعنی که چگونه زدن شکلش رول میبازه. یعنی که شکلی زدن با قد هوچ کرده زدن یا اینکه در زمین زدن یا اینکه در راه راه زدن استاتیاش گوناگونه. برو اومدم همین تلفن گرفتی برو آوردی من تمام من در میزو شده که هست خفیقت چون آدم ببوی که من زدن عادی است. ببوی نکی زده من آدم تا زده باشه من در خون جواب بدین حقیقت شو نه ادا که من وقتی زدن یا که گپ زده است همین دختر وقتی که سوال دادن گپ زده است دختر уже дар байн омаде аст аюс сабурш алахон мешава сразу уже гапои духтар сарс рафтан мегира баъдан яиша ҳами зада бошум бугу о гап задестай зинак табиги гап задестай ку монуш гап зана ҳами даёду маз мега буромадам ки ҳами тефм гирифти бародаро и версия шикастаги ай буромадам ҳами нав мауша гирифтам буромадам ки ҳами тефм гирифти охи буромада ай мауш гири буромада боша ай тефш мегири фикр кунай шикастаги ай и гапа сохта и гап сохта ино ай در کلای دختر سوز نایستادیست. زده باشم در خون جواب بدین حقیقت شو نه ادا که مرا میزد بخشیش کو ادا که مرا میزد یا دوست تو پومش کاز یا چی من خودم میرفتم امنیتی تاجیکستان. چگونه که دختر خودش میگه که اگر که مرا میزد من میرفتم امنیت درست؟ بله دختر برای همین کار تاجیکستان رفتگی بود. امی مقصد امی روز مسافر قدر پول نداشت خیلی اکوم زنگ زدیم پول روی کرد چی های؟ میگم که امنیتی دوشنبه بریم مکه ای وقت نیکی شما دختان سوال بتین که چی با عبرت نبو مسکو رفت؟ با نگاه کن در کجاش بریده میشه ما شما دانشجو میتیم